ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинҳо аз 7000 сомон дӯстони азиз сар мешаванд ки чӣ хеле шумо мехостед ки мошини арзон монем, яъне ки баҳри шумо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед ки дар номераи имо ватсап маълумотош қадди суратош рӯй кунед, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомону 50 дирҳам. ай шумо хоҳиш мекунем видеонавори моро подлиса кунед, мо бошад навора сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯши мо дӯстон ҳастад ВАЗ 21060 ки соли бароишуш 1996 солае ки судишвориш бензини холия абиё моторш 4 литре, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошина мега ай 0 тайёр карда мега барои худам хайки сум дар коришда, ба ҳамин хотир фурӯш намонда мега 4 балони миёна, 4 диска, скамейко мега Opel дути мега задаги мега ки скамейкош полни худ ай Opel дутия. мошин мега 100% ягон саҷош мега ягон расход надора мега хайр буд дига маълумотша мегирен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёғон фурӯхта бошад бо нархи 11000 сомонӣ ки боз муомила мекунем мега каунтар дига рақамошон аст ки метавонед бештар маълумотоша гирен марама. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯши навбати мо дӯстон ҳастад Opel Vectra A ҳастад ки соли бароишуш 1994 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 6 литре, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони миёна, 4 диска, мошин мега ягон задаги пӯшидаги сарапина надора мега чашкаош тагош мега ҳамаш, яъне ки 100% ягонаш пӯшидаги нест ки сайсияниш беҳтарин ай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёғон фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега дар назди капот. мошина мега ҳуҷҷатош не ки бурчидаги, айни ҳол мошини ҳуҷҷат надорад. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумотои пурраша аз худашон гирен. мотор мега ягонҷо дуд намекунад, масъала намехӯрад мега, ҳамехел маълумот додаги соҳибшон марама. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯши навбати мо дӯстон ҳастад Mercedes-Benz C-класс ки соли бароишуш 1994 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 2 литре, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони пачка, 4 калпакҳои худаш, скамейкош лифт дорад, пулт, центразамок. мошин вариантҳои хуб дорад ки мега ягон чиз камбудӣ надорад, аммо ҷузш 100% маслаш ҳамаш алишкадаги аст ки ягон расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега ай 35000 бо арзон мешавад. свети радноиш ҳамихел сафед аст ки метавонем бештар маълумотша аз ирами рақамошон гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯши навбатӣ ҳастад дӯстон ВАЗ 21010 ҳастад ки соли бароишуш 2000 солае ки судишвориш бензини холия, абиё моторош 6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 балони миёна, 4 дискаи хуча, яъне ки сайсияниш соза мега хайне ба лабои пешида камтарак сарапина ягон санг зада ягон камбуд дошта хай бо фура краскаи сусу камтар расход мекунад агар худтон хоҳед. мошин дига амаҷо 100% айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки боз камтар дига савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумотош занг зада аз худашон гирен. шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, квартира чизе ки барои фурӯш доред, метавонед ки суратоша қадди маълумотош дар номераи имо ватсап рӯй кунем ва дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯши навбатӣ ҳастад дӯстон ВАЗ 21015 ҳастад ки соли бароишуш 2001 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абиё моторош 6 литре, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин свети раднои серебристи, 4 дискаи худаш, 4 балони 60%, салоншам тоза, мошин дар ҳолати кория мега соҳибшон.
айни ҳол дӯстони азиз нашуд ҳуҷҷат яъне ки хадавои ягон маълумот нест аз худашон мепурсен. мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, нархаш 9000 сомон, яке ки боз камтар дига мега арзон мекунем ба хотире ки сум дар кор шуда мега соҳибшон ба ҳамин хотир фурӯшда монда мега. дӯстдорӣ ки ҳамин хеле мошин пурсидаданаш моно вариантҳои хуб метавонен ки рафта мошина бинен бо қадишон савдо карда харен марамат занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон. ваз 2107 ҳастае ки соли барои 1998 солае ки сӯзишвориш бензини холияи абё матруш 1.5 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега коробкаш хадавои матруш да ҳамашда гап нест, мега 100%, 4 балони миёна, 4 диска ҳастае. айни ҳола қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, яъне ки дар Калхозобод Айқуроан боло мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 5900 сомонӣ ки савдо мекунем мега фақат дар болои капот. ба телефон умуман савдо намешавад мега соҳибшон. кадоме ки мехарад бе дар пеш капот муомила мекунем. рақамошон дар поини видео ҳастае ки метавонем бештар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ҳастед дӯстдорони Дайво Ланос ки соли барои 6 ҳастае 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абё моторш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега соҳибшон салонаш тоза мега галонашам 80% ҳастае ки хадавоям дорад. мошина состоянияш созае. маълумоташ рости гап камай аз худашон мегиред. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем мега дар назди капот. рақамошон дар поини видео ҳастае ки занг зада бештар маълумотша аз худашон мегирем. бадони азиз марҳамат занг занед ва лайкотон амони дариқ надоред. чӣ мошине ки ба шумо даркор дар комментаре нависен. мо дар видео оянда мошине гуфтагина ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ мо дӯстон ҳастае Opel Astra J ҳастае ки соли барои 1999 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абё моторош 1.6 16 клапанае мега соҳибшон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ ҳастае, коробкаш механикаи мошин 4 балони нав, 4 яъне ки диска, яъне ки 3 диска, яташ намедонам гуҷош дега 3 диска дораду, яташ дискаи простой ҳастае. мошин дига маҷбур 100%, яъне ки сасен соза мега дига маълумотои пурра бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мекунем мега дар назди капот. рақамошон дар поини видео ҳастае. кадомтон агар харидани бошед ягон вариант доре метавонед дар ҳамин номерашон вариантҳои худтона пешниҳод кунед. марамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ мо дӯстон чӣ хеле шумо хоҳиш мекардем ки Opel Vectra амонем соли барои 1991 солае ки сӯзишвориш бензини холияи абё моторош 1.6 простой ҳастае. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони миёна, 4 дискаҳои худаш, 1 сола ҳуҷҷат, аккумулятори акком нав мега. мошин такси задагӣ неста ки варид надорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% дӯстони азиз ки мошин мега состояниш яъне ки соза мега агар солшам кӯна бошад яъне ки мошина состояниш созае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хоросон фурӯхта мешавад бо нархи 12500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега. рақамошон дар поини видео ҳастае ки метавонем бештар маълумотои пурраша аз худашон гирем. марамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ мо дӯстон ҳастае ки Daiwo Nexia ҳастае ки соли барои 1997 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абё моторош 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони 60%, 4 диска, мошин дар ҳолати кори қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега. камтараки дига вариантҳои алишӣ ҳам дорад. рақамошон дар поини видео ҳастае ки метавонед занг зада бештар маълумотои пурраша аз худашон гирем. бардорон шумо агар ҳама хеле мошинаи фурӯшӣ дошта бошонед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номераи имо ба ҳисаби мо роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем.
мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст Opel Astra J аст ки соли барои 1998 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абиё мотораш 6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балони 60%, 4 та диска, электропакет, мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад мегӯяд соҳибшон. айни ҳол қарор дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ фурӯхта мешавад бо нархи 34,000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем мегӯяд дар назди капот ба хотире ки сум дар кора ба ҳамин хотир арзон фурӯшида мондиянд. метавонед ки занг зад бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем бардорон. шумо агарам хеле мошинаи фурӯшии арзоне ки дигар намуди мошин хона чизе ки барои реклама дошта бошед дар номери имо васаб рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз ВАЗ 2110 караван аст ки яъне ки дар кузуфи караван соли барои 2001 солае ки сӯзишвориш бензини холияй, абиё мотораш 1.5 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина маълумоташ нест дӯстони азиз, фақат бо телефон ё ки бинай пеш бинем мегӯяд дигар маълумоташа мефаҳмофтагия дӯстони азиз. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомонӣ ки боз муомила мекунем мегӯяд дар назди капот. маълумоти пурра ва 100% мегӯяд соҳибшон, фақат ба телефон гуфтагия ки маълумот рӯи кардагӣ нестанд. рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зад бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. марҳамат занг занед. шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, метавонед ки суратоша қатъи маълумотош дар номери имо васаби мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем дӯстон. ин буд ки 12 мошини фурӯшӣ доштем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои оянда.